салом алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Таҷри ТВ. ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем дар бораи яке аз қаҳрамонони силсила филми Себи мамнӯӣ Алихан ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кори мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин ба канали Таҷри ТВ обуна шавед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд ва шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. Онур Туна 2 июли соли 1985 дар шаҳри Канакал ба дунё омадааст. Модар аз Салоники, падар бошад аз Канакал мебошанд. Онур як бародари калонӣ низ дорад. Падараш ҳамчун омӯзгори фанни математика дар мактаб кор ва фаъолият менамояд. модараш бошад дар маркази кадастрӣ кор ва фаъолият менамуд. Онур литсеи Бурса ва факултаи иқтисодии донишгоҳи Догуз Эйлул университети шаҳри Измирро хатм кардааст. ҳангоми таҳсил дар донишгоҳ ӯ инчунин дарсҳои актёрӣ низ гирифт. аз як тараф Онур мехост хоҳиши падару модарашро қонеъ кунад, гирифтани маълумоти илмӣ ва аз тарафи дигар кӯшиш мекард ки орзуи худро амалӣ намояд. волидон муқобил набуданд. онҳо одамони мулоим ва фаҳмишманд буданд, аммо бародари калонӣ ба Онур фишор овард ва баъд муваффақиятҳо ва кӯшишҳои ӯро дида бародараш низ ӯро дастгирӣ намуд. фаъолияти кории Онур Туна. мансаби актёрии Онур Туна соли 2011 бо силсилаи Махсум Кирмигул ҳаёт идома меёбад оғоз ёфт, ки дар он нақши Сираҷ Бакирҷиро бозидааст. сипас дар соли 2014 ӯ дар филми Мушкилоти хурди Эйлул нақши Атикро бозид, ки Зейнаб Фараҳ Абдуллаҳ ва Энгин Акурек шарикони ӯ буданд. дар ҳамон сол, яъне соли 2014, Онур Туна нақши асосиро дар силсилаи детективии таърихии Филинти Бузурги детектив гирифт. дар ҳамон сол, яъне соли 2016, Онур Туна ба наварбардории серияи нави Бравиҳият даъват мешавад. шарики ӯ дар ин силсила Рувеида Оксуз буд. дар моҳи марти соли 2018 силсилаи нави Онур Туна, яъне Себи мамнӯӣ оғоз ёфт, ки дар он нақши Алихан Таҷдемирро мебозад. инчунин дар ин силсила филм ситораҳо Севда Эргенҷӯй, Талат Булут, Чевал Шам, Эд Эҷр нақш бозидаанд. моҳи майи соли 2019 вай бо Тувана Туркай дар комедияи ошиқонаи Романҳои вазнин нақш бастааст. ва аллакай дар моҳи август ӯ ба наворгирии силсилаи нави Духтари Мӯъҷиза даъват шуд. якчанд далелҳо дар бораи Онур Туна. баландии қадди ӯ 1,95 метр аст, ранги чашмон кабуд. Онур Туна аксар вақт бо овозхони турк Таркан муқоиса карда мешавад. онҳо мегӯянд, ки ӯ ба вай хеле монанд аст. дар як вақт ӯ волейбол ва баскетболбозӣ мекард. 4 сол ҳамчун модели касбӣ касб кор кардааст. гитараро хуб менавозад. Онур Туна овози зебо дорад. суруд хондан ва эҷод кардани оҳангҳоро дӯст медорад. аммо тавре худи актёр мегӯяд, ӯ дар 4 девор овозхон аст. дар назди мардум баровар намекунад. дар ҷои аввал барои ӯ ин касби актёрӣ аст ва мусиқӣ танҳо барои ӯ як шавқ аст. аммо вай онро ҷиддӣ омӯхт. 1,5 сол дар консерваторияи Измир таҳсил намуд. ҳаёти шахсии Онур Туна.
солҳо 2011-2013 ӯ бо актриса Ясемин Аллен вохӯрдааст. романҳои онҳо аз силсилаи «Зиндагӣ меравад» оғоз ёфтааст. тибқи овозаҳо, ҳунармандон бо сабаби хиёнат ба онур пароканда шудаанд. Ясемин боре пас аз ҷудо шудан ба дӯстонаш гуфт: «Эҳ, ман Ҷулетта будам, аммо маълум мешавад, ки ӯ Ромео набудааст». дар худи ҳамон сол, яъне соли 2013, вай ба мулоқот бо модели ҷавон Нил Атеш шурӯъ кард. романи онҳо 6 моҳ давом кард. соли 2015 онур Туна бо як ҳунарпешаи дигар Седа Гувен мулоқот кард. муносибати онҳо беш аз 1 сол тӯл кашид. сипас овозаҳо дар бораи хиёнат ба онур сар заданд. вай дар қатори силсила ба духтар наздик шуд. боз ҳам тибқи овозаҳо, Седа Гувен як ҷанҷоли бузурге ба амал овард, ки пас аз он ба муносибати онҳо хотима бахшид. вай дар айни замон бо касе мулоқот намекунад. намоишҳои телевизионии Онур Туна. зиндагӣ идома дорад. Сираҷ Бакирҷӣ, соли 2011. бузургтарин детектив Филинта. Филинта Мустафа, соли 2014. ҷасур Омер, соли 2016. Себи Мамнуӣ Алихан Тештемир, соли 2018. духтари моъҷиза доктор Ферман, соли 2019. хушдӯстони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба поён мерасад. бо шумо буд чун ҳар вақта Озар Ахши Толиб. То барномаҳои оянда, хайр.